салому дуруд бар шумо дӯстон бинандагон ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 9 майи соли 2026 дар рӯзи ғалаба як видеонавори зинда кардем ки як хона аз ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ ҳаст. Дӯстоно, дигар ҳама хонаҳо ва квартираҳо аз даруни шаҳр, яъне ки аз маркази шаҳри Душанбе. хоҳишманд ҳастам, шахсоне ки нав омадед, обуна шудана фаромӯш накунед. биёед ҳама каса як донаи лайкҳои бисман мезанем, тамошо мекунем навори имрӯзаро. агар ки чунин квартираҳо ё ин ки хонаҳо бошад, дӯстон, дар ҳамин рақамҳои рӯи навр буда дар WhatsApp метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ дӯстон, насиб бошад, баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. қиссаро кӯтоҳ мекунем, мақсад аввалӣ мегзарем ба эълони аввал. бибинед, 11 дар хона дӯстон. ин шутка нест. 11 дар хона ки 22 сотиқи замин дорад, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. дар деҳаи Пятилетка дӯстон, аз райони ҳамин Калхозобод то деҳаи ҳамин Пятилетка дӯстон 4 километр роҳ аст ки 4 сомонро дар бар мегирад. таксиҳо яъне. ҳавлӣ бениҳоят кушод, дорои 11 дар хона. агар 3 бародар шида дӯстон ҳамин хонаро бихарен, ба шумо пакриват мекунам. дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст, чойлоб дорад, баланд, ангур мекунед дӯстон бо хитон. ду намуд ҳаммом дорад, ҳаммоми ледни, ҳаммоми зимнӣ ва ҳаммоми дӯстон русскӣ низ дорад. 32 метр бардорҷоно, 32 метр оғилхона дорад ки душонага аст. барои чорвои калони шохдор ва хурди шохдор кардан бениҳоят қулай аст. ҳавличаи кушод, барҳаво. аз райони Калхозобод гуфтем то ҳамин деҳаи Пятилетка 4 километр роҳ аст. дар наздикиш 2 мактаб ҳаста, як масҷиди дигар ҳаст. медпункт низ ҳаст дӯстон, 700 метр дуртаракда. беморхона ҳаст, аптека ҳаст дӯстон. суҳбат кунед қати ҳамин соҳибхона. ҳавлиш кушодай. гов мол кардан дар ин тарафҳо бениҳоят қулай аст. инҷа хай кабинет буд бардорҷоно, яъне ки ҳоҷатхона. ҳаммоми русӣ дорад. ҳаммоми русӣ. ба қачора мебандем, касе ки агар одкори молу ҳол кунам, мага агар бениҳоят як варианти хубай ҳамин. дар масъалаи об, дар масъалаи барқ тамоман мушкилӣ нест дӯстон. 2 намуд об дорад, якта оби чашма, якта дига бошад оби качай. ин тарафи оғилхона аст. дарахтҳои мевадиҳанда низ дорад дӯстон. масъалаи ҳуҷҷатҳо тамоман мушкил намешавад. ба ягон маъмурият ҳатман аз номи канали ман занг бизанед дӯстон, боз муомила карда мешавад. бародарҷоно, хитон як фикр куненда ки дар 1,700,000 сомонӣ шумо ҳеҷ вақт 11 дар хона ва 22 сотиқи замин дар ҳамин қадар, яъне ки сохта наметавонед. маблағтон камӣ мекунад. ана якамонда чикокан дар курай, рости сум дар курай мега. ҳамин кутқати хонаро бояд савдо кунем. хай зур ки омад савдо мекунем бародарҷон. ина марҳамат дар 1,700,000 сомонӣ. агар ки бародарои дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ қарор доред, дар ҳамин тарафҳо харидорӣ кунен, ҳамира рости бурд мекунен. бовар кунен, агар бурд мекунен, иққа маблағ домбата хеле сохта наметавонед. бениҳоят суми зиёд дар иҷа рафтага. трезора бинем бародаро, якам сортан ремонт қоидавӣ. аз наздик як маротиба дигар рафта бинен, боз муомила мекунад акамон. нархе ки гузоштагӣ боз муомилаи хуб дорад. гараж ҳам дорад дӯстон. ана иҷа да хай тобистон мешинен баҳзурак бовар кунед, бениҳоят қоидавӣ аст. аз наздик рафта бинед. рақамҳои 908 73 33 22. акамон ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. ҳатман муроҷиат кунед. чизои дар кори хидмат мегирам мега. масалан чира гирифта намешавад, кондитсионера намегире бародарҷоно. хай бо ягон чизи чора, чизе ки канда намешавад намегирем мега.
на марҳамат ҳамича стежка кардагӣ аз нӯи канали ман занг бизанед, шумода арзон мекунад. боз ҳатман бахши зиёд ки камтарак эълон дроз шид. эълони димон чие? боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 46 бардоро рӯпарӯи парки Фирдавсида. ана ҳамин се комнатага ки 71 метри квадратӣ дорад дар доми 14 ошонага. ҳамин квартира худаш дар ошонаи наҳам қарор дорад. 680 000 сомонӣ нарх айни ҳол ака гуфта истодан, неки боз муомилаи хуб аз номи канали ман дорад. дӯстон боз муомила рақамҳои WhatsApp ва ҳамдастии бародарнон 269 51 11 ҳам WhatsApp ва ҳамдастӣ. агар як хона дар клуб дошта бошед мега болои маблағ батен ё ин ки ягон мошини арзонтар. ин вариантҳо ҳам хулосаи гап ки то мехӯра бардоро. ин вариантҳо ҳам бозӣ мекунанд. иҷозати зиндагӣ кардан ҳаст. мардам рафта зиндагӣ кардестанд. одамҳо рафта зиндагӣ кардестанд. хайҷада боз акамон худаш гап мезана. гӯш кинак اینجا پادیزی اینجا اینا کافلو زاگی اینا پادیزش این اومدنی این پادیزه پادیزه این دوم پیشای این پیشی دوم این پادیز نیون کافیستان اینجا میاد این پادیزه یک خونه دو خونه این سیم خونه شای ماه اینجا میگردی لیفتی گروزاوه هیچ ریختاوه دتا لیفت این رو پاروی لیفت میای نمیجا کلیدور نمی کلیدور خیلی طوری که اکم هم کمیتونه کلیدور هم ده باب چور پانجه ده این کلیدورش این روست میای دستی روستش اینجا وانا اینجا بانیشه اینجا میای در اون طرف توالت چه خیلی رزمی رمیه ده این خیلی میای اینجا یک خانه اینجا یک خانه کوادراتی مایده کنه اینجا میای کلیدور رو روست میای اینجا دستی روست خانه این خانه کلام این سه با شاشه هم کله سه با هفته شاشه این هم تاری انا که با اسمتر میای با این اینجا خونه این خونه زال بگیم اینا هم چیوش گرفتگه جدو کاگه مقصد ویرمون تای اینجا میبین این تریزه خونه زال این اینجا پشتی سوی کوری اون رو پارو پارکی فیردوسی این تریزه شوی میکنی پارکی فیردوسی نه پایون دتا این سوی سوی کوری و چیم چیزی دیگه اینا تمام بیستید اینا نه اصلا رای کلون نگاه میکنم پارکی فیردوسی را اگه ما کامیرا چی اسمو خانه میفهم نه کی بچه نی زوراستم کادمش نه کلیدور اینا با برای نمیره نه کلیدور گفتم کویش خونه ده خونه کتا و اینا ده تریزا دور یک تاوشو یا تایش اما جورا نه کلیدور اینا با برای نمیستیم را کلیدور میریم دست چاب خونه اینجا خونه این خونه چور هم تاره مایده که اینه وانش گفتم ایش توالت آن اینجا میای اینجاش کلیدو اینا مرحمت برداشونو کвадратش کلون بازی خطون میدونه نرخورا چی خیلی یک کвадратچه چند سومی دادستان 100% خطون میدونه مردرو الونی سه میگذاریم کوارتیر فروشی در شهر دوشنبه داخل میشد انوهیه سینا نزدی بازارچه زرفشان ده در نزدی بازارچه زرفشان دارای 3 حجره 65 متر کвадراتی در دامی 15 آشانه است. کوارتیر باشد در آشانه 12 قرار دارد. لیفت 100% کار میکند. آب و برق این مسئله دوستان تماما مشکلی نیست. تمام مشکل است. حمام حاجت خانه همش قاعده‌ای. 3 حجره حمام جدا حاجت خانه جدا دوستان آن همه خیلی قلایی دارد. مسئله حجت ها تماما دلتان دور نرود. 750,000 سومانی 65 کвадрата.
کمی خم میگم باز معامله دارد بردارو. 3 حجره یاخی 3 کمناته 65 کвадрат. دو رقم هست 005 77 06 92 یا اینکه 911 11 10 60. короче фурӯмӯш кам рости гап чанд буд. мегзарем ба эълони чорум дӯстон. навора камтарак қафо кунин, рақамаро бибинин. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ин ҳам дар ноҳияи Сина дохил мешавад, лекин ин дар 100 микрорайонда дар назди мағозаи ҳаловат дӯстон. квартира мебинӣ, дидан замон худуд ҳаловат мебарӣ. ана ин бошад дорои 3 ҳуҷра 64 метри квадратӣ бо тамоми чизу чорааш, чизе ки дар ҳамин квартира дӯстон мебинед. ягон чизша намегирем дига. ҳамаи чиз ҷораш қатӣ мета. клита мета бардоро 750 000 сомона. ҷанг агар муомила кина боз хуб мепартон ёки дастӣ метен. клита мегирен дӯстон, ҳуҷҷатҳоро сараза дар номи худтон оформид мекунед, даромада зиндагӣ кардан мегиред. 3 ҳуҷра 64 квадратай. тамоми чизу чораш қатӣ. рақамҳои 30 99 12 99 дар ин дастӣ аст. 901 99 44 80 дар ин бошад дӯстон. ватсап аст. гуфтем бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. ремонта бинин. дар маркази шаҳри Душанбе дӯстон 64 квадрата бо тамоми чизу чора. хаттон бардоро 100% мутмаин ҳастем ки хеле нарх дар ин замон ёфтан бениҳоят душвор аст. мегзарем ба эълони панҷум. боз як хонаи зебо. боз як хонае ки одамо орзу мекунад дар хона дар назди мошинбозори нав дошта бошанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Алабайтал дӯстон, назди мошинбозори нав, ки дорои 2 ҳуҷра 6 сотиқи замин аст бо нархи 550 000 сомонӣ. акнун меган боз ҳатман муомила дорад. ҳамон ҳоҷатхона дорад дӯстон. масъалаи об, масъалаи барқ ё мушкилӣ нест. оби гарм, оби хунук ҳасте бардорҷоно. ҳамон ҳоҷатхона ҳаст. ҳуҷҷатҳо ҳама омода ҳастанд. дар назди мошинбозор рӯпарӯи 11 линия. обуш боша бардоро 2 линия дорад. ана якта линияи деҳагӣ, якта линияи шаҳрӣ дорад. як обуш тамом хушк намешавад, боз як оби дигар вақти бо вақт меояд. хулоса ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. мактаб, мағоза, медпункт, маршруткаи 41 аз Саховат то мехонара меояд бардоро. ана маршруткаи 268 Айленскен ки айли Рӯдакӣ каничкашон ҳаминҷа аст бардоро. алиш мешавад бо ягон квартираи арзонтарак. гуфтан коробка бошад мешавад то 50 метри квадратира. аз Душанбе ё ин ки аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳам мешавад бардорҷоно. болои нархнавора мебинен. дар коша боз худтон маблағ битен. ду рақам гузоштагием 908 99 99 84 ва +7 926 339 79 02 ватсап. марҳамат, занг бизанед дӯстон. эълонҳо ба шумо маъқул боша, агар як донаи лайкҳои бесмо фаромӯш накунед. ана ҳам хел квартираҳо бардорҷоно шумо дошта бошен. дар ватсап муроҷиат кунед, дар кор шавад. аз наздик хонаҳои шуморо ҳам рафта видеонаворӣ зинда мекунам ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунам. дар сайти мо чие бардорҷоно? сайти мо да ами фақат мардуми хонахар тамоша мекунанд. якта дута агар инагда барои интерес тамоша кунад, бале дуруст, леки бисёре аз мардуми мо хонаҳо ва квартираҳои арзонтарак аз Душанбе. хоҳишмандам нархҳоро гарони бад намонед. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. миннатдорам аз шумо дӯстон.